памят заполнена. Чӣ хел памяти телефонро тоза кунем? Марҳамат, тамошо кунед. ба настройки худи телефон дароед, приложения, ба TikTok гузаред. Вақте TikTok даромада видео тамошо мекунед, дар данни памятҳои зиёд ҷамъ мешавад. Инҷо хранилиши дар баъзе телефонҳо памят мешавад. Чӣ хеле мебинед, дар телефони ман данни TikTok аз 7 гигабайт зиёд аст. Диққат! аввал видеоро то охир тамошо кунед, чунки пас аз тоза кардани данни баъзе чизҳои шумо гум мешавад. Агар ҳамин чизҳо барои шумо зарур набошад, баъдан ин корро иҷро кунед. хуб, мо аз чӣ стил данни мекунем? баъди инро тоза кардан, профили мо аз TikTok виход мешавад. боз логину паролро задан медароед, танҳо смсҳои TikTok гум мешаваду халос. видеое ки дар профил монда будед, инҳо ҳамааш дар ҷояш меистад. ин буд қисми якуми видео. дар бораи дигар роҳҳои тоза кардани памят дар қисми дуюми видео боз мегӯям.